ҳамада салом, ман Фарид имрӯз шуморо нақл мекунам чӣ гап буд ҳафтаи гузашта. Гӯш биё ман нақлш кунам. Ман хеле нақл мекунам. Зудтар медонам ин темаро, биё ман бро нақл кунам. Ҳаку биё чӣ кор мекунӣ? ҳамада салом, ман имрӯз шуморо нақл мекунам чӣ гап буд вообще дар ҳафтаи гузашта. Гӯш бро. Программаи май. Ман чӣ бифарама аввал гуфтам бигирам. Ту хай кордор наша ростига. Биза бира ҳамунҷо дар пиштам бигӣ. Тамошо кун хабарои нав. Так что биё ғамате равной. Бисёр одамози iPhone мегардонанд дасташон бо iPhone-ои 6, 6s. Ман чанд каса мегӯям чӣ кор мекунӣ iPhone-а? Мега ки хай iPhone зудтарае, чем Android. Мисол iPhone дуруст намекуна, камераш зурае, хай дигам короче качествоаша нақл мекуна ки хай зурае субса. Ба наздикӣ дар интернет якта ролик пайдо шид. Баъди ки ҳамон ролика дар iPhone тамошо мекунӣ, iPhone полная кор мемона. Касе ки iPhone дора, эҳтиёт кунед ҳар видеои 5 секундтара тамошо накунед ки iPhone-тон дуруст мекунад, полная зарядкаш буд шава, баъд перезагрузка мешавад, бо асар босоз мешавад. Ин ролика тамошо мекунанд одамо дар iPhone-ошон. Баъди ки ролика тамошо карданд, ролика мекушанд, просто чун хид намекунанд, просто хай медонанд меню кору бошон дидан мегиранд ки iPhone дуруст мекунад. Този рози намедонад iPhone барои чӣ харид шудагиай. Як одам мега ки вақте ки ин видеоро запис кардагиан, вақте ки сохраниш кардагиан, ҳамин дар вақти сохранид кунӣ чота проблема шудагиай вақте барои ҳамин iPhone ҳамин видеоро баъди ҳамин видеоро тамошо кардан телефонай кор мемонад. Android-о вообще нормальный, любое видео тамошо мекунед тенҷа. Барои Android ба фикри ман зудтара, чем iPhone. Кадоме ки iPhone дора бинависед дар комментария кани шумо рус мекунад ё ки не. Баъд бинависед Android зурае ки iPhone. Касе ки Android дора бинависед ки Android зурае, касе ки iPhone хай бинависед ки iPhone. Мебинем ки бисёрай. Шаби 18 дар Тюменская област 7 нафар тоҷик аз дунё гузашт. Ба сабаби ки вагоне ки хоб мекарданд дар дуюм вагон, ҳавай вагон дар гирифт. Бори ки кунандичка ки намедонанд меган случайно шид. Рӯзи 24-ум 25-ум мурдоошона бояд ба хонаошон роҳӣ кунанд. Мулисо меган ки айби ки хушуригона кардан сими света, плита, ҳамхали чизо кристиан. Мисол меган случайно шид ки вай дар гирифт. Ози уголовное дело рафтестай, мумкин хай ягон кас гунаҳгор боша, некан так ба фикрам писарам меган случайно, амхе кор тамом мешавад. Соли 2016 8 ноябр дар кодекс поправка шид барои лидери нация. Яъне касе пешвои миллат ҳақорат мекунад дар интернет, дар YouTube, дар берун, дар пеши одамо, дар ягон маърака ва дар дигар ҷо пешкаши ҷавобгарӣ мешавад. Дар як хел ҷо бо навистагие ки то 5 сола метавонанд вай маҳкам кунанд. Баъд ман фикр кардам, на самом деле кори зур кардагианд. Мо мефаҳмам барои чӣ гапи ҳаст нест, бояд дар дуруни давлат беста бо кадоми ягон тоҷик бо мегирад видео мекунад дар интернет мепартояд. Хай бисёр худтон медонед ҳастай дар интернет дидагиен. Ман фикр мекунам ки ҳамин корро дар кор нест. Ман ҳозир чиста пример дар худам меорам. Мисол лично ман хондастам дар Россия ба квотае ки Тоҷикистон пурсидагиай Россия мисол ҳар сол Россия квота выделят мекунад дар Тоҷикистон ва дар дигар давлатҳо. Баъд мисол мо мерем месупорем экзамен, мегзарем, меем хай дар ҷо мехонем. Ман чиста мехостам бар ҳама бигӯям, мисол пешвои давлат мона барои ки мо ба бюджет нехондастам дар Россия мисол бе пул шуморо камтарак бародаро эҳтиёт кунед. Дар кор нест гапҳои хали темаҳо. Касоне ки хонаашон бисёр сум равон мекунанд, ин хабар барои ҳавоиёй. Банки Югра ба платежная система Лидер барои муҳоҷирои тоҷик комиссия намегиранд. Яъне мисол шумо хонатон сум роҳӣ мекунед, фарқ дора ба доллар ёки ба евро ёки ба рубл. Шумо не ки пешакӣ мегӯед ки дар Тоҷикистон сомони битиан ва ёда, а шумо сразу комиссия намегиранд. Фарқ дора чанд сум ки равон кунед, комиссия нест. Уже давно ма интизор кай Тоҷикистон дар Таможенный союз медроя. Рӯзи 23 круглый стол гузашт барои Таможенный союз. Коргарои ки аз тарафи Россия омодагӣ буданд барои маслиҳат кардани Тоҷикистон ки бидроя ки надроя, вақте ки Тоҷикистон даромад хеле фоида мебинад. Плюс бо коргарои омода буданд ки аз дигар давлатҳое ки уже даромадагианд дар Таможенный союз ва камтарак таърихи хичона бо нақл мекунанд ки
ҳайҳо фоида ҳастай яки мисол нестай. Барои ҳамин ҳозир Тоҷикистон фикр дора ки бадорё ки надорая специальная комиссия кардагиай мисол хати дигар давлатҳое ки уже ҳастанд қадои кор кардистан мисол маслиҳат кардистан ки фоидаш да чиай залараш да гиҷоай. Барои ки чанд давлат то ҳозир ҳозир довольни нестан мисол ай таможни союз. Барои ҳамин камталак мисол тарсидестан Тоҷикистон ки яке хай бо гуфтин гапо чанд қа нағзирам дошта боша бо проблема бо давоянда нашава. Барои ҳамин ка шуморо мисол ҳар кас менависа ки фарик буфаҳм илтимос даромад ё ки надаромад чӣ хеле шид нашид мумкин саршавӣ соли дига шава. Хай ки ман рости гап намедонам ҳам чизе ки мефаҳмам шумо дар нархо мекунам. Барои ҳамин хай шуморо камтарига тоқат кунед насиб иншаллоҳ ҳамаш мешава. Дальше мерем насчет погода. Москва минус 50. инам хеле гапи хабар ба дафтар гузаштада. Интизор шавен рӯзи ҷумъаи дигарӣ бо хабарҳои нав. Ман шумо дар нақл мекунам. Агар то набарорем поделиться лайк ва комментария бинависен. Ҳамада хайр то ҳафтаи дигар.